پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و اقتصادی، سیاحت، صنعتی و کشاورزی و آزمون‌های اجتماعی جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید وطن تاجیکان محبوب دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. истифодаи технологияҳои нав, гармхонаҳо ва тухмии босифат имконият медиҳанд ки истеҳсол зиёд гардад. амнияти озуқаворӣ пояи зиндагии солим ва рушди устувори ҷомеа. сада на танҳо ҷашн балки пайванди гузашта имрӯз ва фардост. шинохти арзишҳои миллӣ ва эҳёи он масъулияти ҳар яки мост. раванди корҳои созандагӣ дар кишвар хусусияти фарогир касб намуда ба рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ замина гузоштааст. масъулият ба хотири фардо. дастрасии устувор ба нерӯи барқ сатҳи зиндагии мардумро баланд мекунад ва роҳҳоро барои имкониятҳои нав мекушояд. ҳар киловатт нерӯи истеҳсолшуда пояи пешрафт ва тавоноии ҷомеа мебошад. ҷангалзоркунӣ, мустаҳкамсозии қидаҳои осебпазир ва фароҳам овардани шароити мусоид барои олами ҳайвонот аз самтҳои муҳими корҳои биотехникӣ мебошанд. натиҷаи ин корҳо беҳтар шудани вазъи экологӣ ва ҳифзи захираҳои табиӣ аст. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. истифодаи самараноки заминҳои обию лалмӣ ба афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва рушди босуръати соҳа замина гузошт. соли 2025 дар натиҷаи андешидани чораҳои зарурӣ суръати рушди соҳаи кишоварзӣ дар кишвар ба 85% расонида шуд. доир ба дастовардҳои соҳа ҳамкоронамон гузориш омода намуданд. طبق معلومات سازمان озуқа ва кишоварзии созмони милали муттаҳид то соли 2030 зиёда аз 500 миллион нафар дар саросари ҷаҳон аз гуруснагӣ азият хоҳанд кашид. дар соли 2024 шумораи одамони дар сатҳи гуруснагии доимӣ қарор дошта то 670 миллион нафар афзоиш ёфт. яъне бо вуҷуди тағйирёбии иқлим аз ҷумла ҳарорати баланди ҳаво дар ҷаҳон ҳаҷми озуқа коҳиш ва шумораи гуруснагон бошад афзоиш меёбад. бо дар назардошти чунин шароити ногувори ҷаҳон сатҳи ҳифзи амнияти озуқаворӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз 60% соли 2015 ба 85% соли 2025 баробар гардидааст. соли 2025 дар натиҷаи заҳмати софдилонаи кишоварзони мамлакат суръати рушди соҳаи кишоварзӣ ба 85% расида фаровонии бозори истеъмолӣ таъмин карда шуд. кишоварзони мамлакат дар шароити номусоиди обу ҳавои соли 2025 аз ҷумла хокборишҳои шадид софдилона заҳмат кашида бозори истеъмолиро бо маҳсулот таъмин намуда истодаанд. яке аз масъалаҳои муҳиме ки тамоми дунёро ба ташвиш овардааст ва ҳал талаб аст, ин масъалаи таъмини амнияти озуқаворӣ аст. дар он минтақаҳое ки имконияти зиёд кардани ҳаҷми маҳсулот ҳаст, дар он ҷо албатта ҳалли масъалаи озуқаворӣ оҳиста оҳиста мавқеи худашро ёфта истодааст. ва агар мо ба баромади асосдори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакатамон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми худ ки ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 16 декабри соли 2025 пешниҳод карданд, дар он ҷо омадааст ки сатҳи камбизоатӣ то ба 19% коҳиш ёфтааст. бинем агар нисбат ба солҳои пештар таҳлил кунем, воқеан ҳам дар мамлакати мо нисбат ба дигар давлатҳо ин коҳиш додани сатҳи камбизоатӣ тамоили пастшавиро дорад.
бо роҳи баланд бардоштани маданияти заминдорӣ, зиёд намудани майдони боғҳо, истифодаи самараноки обу замин, ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида, ҷорӣ намудани технологияҳои пешрафта, дар муҳлатҳои муайян ба роҳ мондани кишти зироати гуногуни кишоварзӣ, борёнидани ду-се ҳосил, амнияти озуқавории кишварро метавон боз ҳам тақвият бахшид. ҳифзи амнияти озуқавории кишвар, яъне истифодаи самараноки обу замин, технологияҳои инноватсионӣ, баландбардоштани ҳосилнокии зироат, васеъ ба роҳ мондани кишти такрорӣ ва бо ҳамин роҳ зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ вазифаи муҳимтарину аввалиндараҷаи мо дар вазъияти кунунӣ мебошад. ҳар як кишоварз ва ҳар як оиларо зарур аст ки ба масъалаи истифодаи самараноку оқилонаи ҳар қитъа замин, аз ҷумла заминҳои наздиҳавлигиву президентӣ, гирифтани 3-4 ҳосил ва захираи маҳсулоти озуқа бисёр ҷиддӣ муносибат намоянд. баҳри таъмини амнияти ғизоии мамлакат, самаранок истифода намудани заминҳои обию лалмии ҷумҳурӣ муҳим дониста мешавад. истеҳсоли маҳсулоти босифати кишоварзӣ бошад, аз дигар омилҳои самаранок истифода гардидани замин дар таъмини амнияти озуқаворӣ ба ҳисоб меравад. дар баробари ин бояд ба сифат ва роҳҳои афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аҳамияти хоса зоҳир намуд. садда чун ҷашни мулки номдор аз қадимтарин ҷашнҳои мардуми ориёӣ аз ҷумла тоҷикон буда, дар даврони истиқлолият дар қатори наврӯз ва меҳргон эҳьё гардид ва ҳамасола дар саросари ҷумҳурӣ таҷлил карда мешавад. маданияти баланди заминдорӣ ва истифодаи самарабахши он ба мардуми тоҷик аз қадимулайём чун анъана ва расму оини хос боқӣ мондааст. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. саддаро муҳаққиқону пажӯҳишгарон нишонае аз ҳузури наврӯз унвон карданд ки ба мардум аз қудуми файзбори ин ҷашни хуҷаста паём мерасонад. ин ҷашни бостонӣ ба гунае дар сиришту замири мардум ҷой гирифтааст ки баробари фарорасияш шодию нишоти хурду бузург беҳадду канор аст. боиси сарфарозӣ аст ки маҳз бо ташаббусҳои шоистаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон расму оинҳои неки ниёгон ки барои рушду тамаддуни башарӣ хизмат намуданд аз нав эҳьё гардида аз ҷониби аҳли ҷомеа ба хубӣ пазируфта шуданд. муҳтавои асосии ҷашни садда ин пирӯзии рӯшноӣ бар торикӣ, гармӣ бар сармо ва некӣ бар бадӣ мебошад. аз замонҳои қадим як қатор силсила расму оинҳо ва тадбирҳои фарҳангию адабӣ ва таҷрибаҳои кишоварзӣ боқӣ мондагӣ аст ки ана ҳамин анъанаҳои маънавии мо ҷавонони имрӯзаро наздик мекунад ва пайванд мекунад. марди деҳқон ба хотири оне ки ҳосили хубтар бигирад ҳамун хокистари ҳамунро ба замин пош медиҳад ба хотири ҳосили оянда. хушбахтона имрӯз сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат баҳри он равона карда шудагиаст ки анамин арзишҳои умумиллии мо дар мадди аввал меистад. 50 шабу 50 рӯз пеш аз фарорасии ҷашни наврӯз таҷлил гардидани садда низ ҳар як нафарро водор месозад ки ба истиқболи сазовари наврӯзи ҷаҳонӣ ва кишту кори баҳорӣ омодагии ҳаматарафаро вусъат бахшанд. кишоварзон дар ин айём тухмии хушсифати зироат ва ниҳолҳоро омода намуда корҳои яхобмонӣ, тоза кардани ҷӯю забурҳо ва дарахтон, яъне тайёрии ҳаматарафа ба киштукори баҳориро ба анҷом расонида барои ҳосили фаровон замина мегузоранд. академияи илмҳои кишоварзӣ бо нишон додани намунаи тухмиҳои зироатҳои кишоварзие ки дар пойгоҳи муассисаҳои илмӣ ва зерсохторонҳо омода карда мешавад. ҳамзамон мизҳои фаҳмондагии корҳо оид ба буриши дарахтон, оид ба коркарди химиявии онҳо ва ҳамзамон тарзи дуруст шинондани намудҳои гуногуни дарахтон омода мекунем ва нишон медиҳем. буклетҳои гуногун бо забони сода омода карда ба он шахсҳои ниёзманд тақсим менамоем.
баргузории ярмаркаҳои фурӯши ниҳол, кӯчади гулҳо ва тухмии зироати кишоварзӣ маҳз ба сада марбут аст, зеро сада омодагӣ ба киштукори баҳорӣ аст. Тантанаҳои идона ки ҳамасола ба муносибати ҷашни сада баргузор мегардад, гулбуттаҳо, тухмии зироат, инчунин ниҳолҳои гуногуни дарахтони мевадиҳанда ва ороишӣ, намудҳои гуногуни заҳрдоруҳо бо олатҳои дорупошӣ, ҳамчунин техникаҳои гуногуни кишоварзӣ ба намоиш ва фурӯш гузошта мешавад. сада ҳамчун рамзи истиқболу фасли нуру гармӣ, некию саховатмандӣ, сарҷамӣ ва ваҳдати кулли шаҳрвандон дар густариши корҳои ободонию созандагӣ ва хуррамию пешрафти Тоҷикистони азиз нақши муассир гузошта, дар оғози сол чун паёмовари Наврӯзи оламафрӯз ба зиндагии мардум муждаи хуррамию хушбахтӣ меорад. аҳли заҳмати ноҳияи восеъ имсол дурнамои кишти барвақтии пиёз ки 385 гектарро ташкил медиҳад сари вақт таъмин намуданд. имрӯзҳо нашъунамои ин намуди сабзавот дар саҳро хуб мушоҳида мегардад. нашъунамои зироат дар гармхонаҳо низ хуб буда аз заҳмати софдилонаи марди деҳқон гувоҳӣ медиҳад. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. таъмини амнияти озуқаворӣ ки яке аз 4 ҳадафи стратегияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад, расидан ба ин ҳадаф аз рушди мунтазами соҳаи кишоварзӣ вобаста мебошад. барои таъмини рушди соҳа ва зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, хоҷагидорони ноҳияи восеъ ба масъалаи истифодаи самараноки заминҳои корам, вусъати кишти барвақтии зироати кишоварзӣ чораҳои зарурӣ меандешанд. маҳз чунин тадбирандешиҳои саривақтии хоҷагидорон аст ки дурнамои кишти барвақтии пиёз дар ноҳия таъмин гардидааст. ҳоло бошад дар саҳро нашъунамои хуби ин сабзавот ба чашм мерасад. бо мақсади баландбардоштани самаранокии замин ва нишондиҳандаҳои назараси истеҳсолӣ, заҳматкашон аз тавсияву маслиҳати мутахассисон васеъ истифода менамоянд. то ба имрӯз мо кишоварзон кишти дурнаморо иҷро намудем. айни ҳол мо шоҳид ҳастем ки имрӯз яъне ки майдонҳои кишти пиёзро аз алафҳои бегуна кушова карда тоза карда истодаанд. ғайра ин нуриҳои минералӣ яъне ки NPK, нитроген, фосфор, калий истифода бурда истодаем ва мо мутахассисон ба хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳамзамон аз ҳисоби касалӣ ва ҳашаратҳои зараррасон тавсияҳои худро аз гербисидҳо барои алафҳои бисёрсола, аз акрасидҳо, пестисидҳо барои ҳашаратҳои ҳам маканда, ҳам хоянда ва аз ҳисоби худи фунгисидҳо бошад барои касалиҳои замбурӯғӣ майдонҳои худи ҳамин киштзорро коркард карда истодаем. ба иттилои масъулон дар ноҳияи восеъ дар майдони 1 гектар замин гармхонаҳои доиму амалкунанда мавҷуд мебошад ки соли сипаришуда аз ин гармхонаҳо 250 сентнер ҳосили сабзавот ба даст оварда шуд. хоҷагии деҳқонии Восил яке аз хоҷагиҳои пешқадам дар ноҳия маҳсуб меёбад ки бо кишту парвариши номгӯи зиёти кишоварзӣ ва афзун гардидани истеҳсоли маҳсулот дар таъмини сабади истеъмолии сокинон бо маҳсулоти тару тоза саҳми назар аст дорад. хоҷагӣ дорои 3 гектар замин буда дар 58% замини он гармхонаи доиму амалкунанда бунёд кардааст ки дар он помидор ва қаламфури булғорӣ парвариш намуда истодаанд. дар боқимонда заминҳо бошад кишти картошка ва карам анҷом дода шудааст. ҳоло бошад хоҷагидорон ба ҷамъоварии ҳосили карам оғоз бахшиданд. низоми хуби кор ва муносибат бо замин имкон медиҳад то хоҷагидор аз самараи меҳнати хеш қаноатманд гардад. дар майдони 1 гектар 80 сотик хоҷагӣ кишти картошка ва дар майдони 1 гектар дигар бошад кишти карам ва дар майдони 0.58 сотик бошад гармхонаҳои доим амалкунанда, яъне фаъолият менамояд. нақша дорем ки майдони гармхонаҳоро дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва дар чи кооперативи тиҷоратиҳо бошад дар оянда майдонҳоро васеъ намоем, яъне ки дар ҳама фасл мо масалан маҳсулотҳои тару тоза аз ин майдонҳо ҷамъоварӣ намоем. хоҷагидорон аз саҳлу осон набудани парвариши ин ё он зироати кишоварзӣ ҳарф мезананд, вале дар сурати ба самар расидани заҳмати кашидаашон дилгар мешаванд. рӯҳияи баланди меҳнатдӯстӣ умеди деҳқононро ба фардои нек зиёд менамояд. ҳамин аст ки заҳмати онҳо аз ҳарвақта дида бештар мегардад. анвашо сайдализода, сайҳомиди шариф, ноҳияи восеъ, ахбор. бо истифодаи дурусту оқилонаи замин ва ҷорӣ намудани қоидаҳои пешрафтаи агротехникаи кишоварзӣ соли 2025 деҳқонони Истаравшан зиёда аз 67 000 тонна картошка, наздики 77 000 тонна пиёз ва қариб 6 000 тонна мева ва ангур истеҳсол намуданд ки ҳоло бахше аз маҳсулоти истеҳсолшуда дар шароити махсус захира карда шуданд. яъне гуфтан мумкин аст ки хоҷагидорони ин минтақа аз гузашта дида
масъулияти бештар ҳис намуда дар таъмини бозори дохила ҳиссаи муносиб доранд. тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ. кишоварзӣ бахше аз соҳаҳои муҳиму афзалиятнок дар ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб рафта, ҳамасола ҷиҳати рушди ҳаматарафаи он тадбирҳои амалӣ андешида мешавад. ба туфайли тавсияи олимону мутахассисони соҳа ва ҷорӣ намудани қоидаҳои пешрафтаи агротехникаи кишоварзӣ, соли 2025 кишоварзони ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳрии Саравшан ба маблағи умумии 2 миллиарду 976 миллиону 852 ҳазор сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд, ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 зиёда аз 105 миллион сомонӣ бештар аст. дар ин давра дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳри Саравшан 68118 тонна картошка, 155821 тонна сабзавот, 78000 тонна пиёз, 39509 тонна ангур ва 19518 тонна меваҷот истеҳсол карда шуд, ки нишондодҳои мазкур дар муқоиса бо соли 2024 ба таври назаррас зиёд аст. имрӯзҳо масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Саравшан дар асоси дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат фаъолияти худро оид ба боз ҳам баланд бардоштани маданияти истифодаи замин, гирифтани накам аз 3-4 ҳосил ва захираи дусолаи маводи ғизоӣ аз ҷониби ҳар як оила тақвият бахшида, барои ба одати маъмулӣ табдил додани он дар байни кишоварзони ҷамоатҳои деҳоти шаҳр корбарӣ намуда истоданд. ҳоло дар таҳхона ва ҷойҳои махсуси нигоҳдории маҳсулот зиёда аз 20 000 тонна пиёз, 6 000 тонна картошка, инчунин ангур ва мева дар шароити махсус захира карда шудааст, ки ин амал бобати нигоҳ доштани тавозуни маҳсулот дар бозорҳои кишвар ва таъмини сокинон бо маҳсулоти тозаи ватанӣ заминаи боэътимод хоҳад гузошт. 13 гектар замин дорам. соли 2025 10 гектар пиёз карда будем. хоб аз рӯи 80 тоннаги пиёз гирифтем. ҳамиҷа оварда захира кардем пиёза. пиёза ҳозир истоданаш беҳад нағз. заҳмати софдилонаи кишоварзону деҳқонони мамлакат буд, ки сатҳи ҳифзи амнияти озуқаворӣ аз 60% соли 2015 то 85% дар соли 2025 зиёд гардид. фирдавс умарзода, орзу маъруфзода, шаҳри Саравшан, ахбор. дар тоҷикистон дар самти истифодаи имкониятҳои табиӣ, ҷалби сармоя, бунёди иқтидорҳои нав ва кам кардани талафот натиҷаҳои баланд ба даст омаданд. танҳо соли 2025 дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Бадахшон 11 нерӯгоҳи офтобӣ, 4 нерӯгоҳи хурди обӣ ва 1 нерӯгоҳи бодӣ мавриди истифода қарор дода шуд. дар зарфи солҳои соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар самти таъминоти сокинон бо барқ дар тамоми фасли сол натиҷаҳои баланд ба даст омада, иншооти нави тавлидкунандаи нерӯи барқ аз маркази вилоят то дурдастарин минтақаҳои вилоят бунёду ба истифода дода шуд. дар доираи лоиҳаи амалисозии марҳилаи дуюми лоиҳаи электрификатсияи деҳот дар ҳудуди вилоят 30 нерӯгоҳи офтобӣ ба нақша гирифта шуда, то ба ҳол 13 нерӯгоҳҳои хурди обӣ, як бодӣ ба истифода дода шудаанд. дар баробари ин соли 2025 дар Бадахшон 11 нерӯгоҳи офтобӣ низ ба истифода дода шуданд. истифодаи имкониятҳои табиӣ, ҷалби сармоя ва зиёдкунии истеҳсоли барқ дар доираи татбиқи яке аз 4 ҳадафи стратегии ҳукумати кишвар ноил шудан ба истиқлоли комили энергетикӣ сурат мегирад. ба ҳолати моҳи январи соли ҷорӣ аллакай сохтмони 11 адад нерӯгоҳи хурди офтобӣ бо тавонои умумии 11 мегаватт, яъне ба таври альтернативи 81% корҳо бо фарогирии 859 хонавода, инчунин сохтмони 4 адад нерӯгоҳи хурди обӣ бо иқтидори умумии 0.45 мегаватт бо фарогирии 225 хонавода сохта ба итмом расонида шуд. тавлиди барқ дар ширкати мо аз ҳисоби нерӯгоҳи барқии офтобӣ 13 мегаватт, аз ҳисоби нерӯгоҳҳои обӣ 1.05 мегаватт, аз ҳисоби сохтмони нерӯгоҳи бодӣ 200 киловатт афзун хоҳад шуд. баъди анҷоми корҳои сохтмонӣ дар иншооти сохташаванда, иқтидори умумии нерӯи барқ аз ҳисоби нерӯгоҳҳои офтобӣ афзоиш хоҳад ёфт. айни замон дар ноҳияи шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон сохтмони нерӯгоҳи офтобӣ идома дошта, он бо иқтидори 3 мегаватт мавриди истифодабарии бошандагони маҳаллӣ қарор дода хоҳад шуд. корҳои бунёдӣ дар дигар нерӯгоҳҳои сохташаванда 70% ба итмом расонида шуда, то таҷлили санаи муҳими таърихӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии
ҷумҳурии тоҷикистон нерӯгоҳҳои хурди обӣ, офтобӣ ва бодӣ ба истифода дода хоҳанд шуд. ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки бевосита ба беҳдошти сатҳу сифати зиндагии сокинон нигаронида шудаанд, бо ҳамовозии васеъ ҷомеа дар тамоми гӯшаю канори кишвар татбиқ гардида давра ба давра шароити зиндагии мардум беҳтар шуда истодааст. дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар доираи эълони соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ тадбирҳои бунёдкорӣ вусъат дода мешавад. аз раванди корҳои созандагӣ ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. эълон гардидани соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ аз ҷониби сокинони ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, ҳавасмандӣ ва масъулиятшиносӣ истиқбол гардида корҳои созандагӣ дар тамоми самту соҳаҳо боз ҳам вусъат меёбанд. дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳия таъмиру азнавсозӣ ва бунёди зиёда аз 340 иншооти гуногун таъйинот ба нақша гирифта шуда бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ ва иштироки фаъоли сокинону соҳибкорон қисмати зиёди он мавриди истифода қарор дода шудаанд. то ин ҷониб 324 бино иншооти таъйиноти гуногун сохта ба истифода дода шудааст. дар дигар бино иншооти ба нақша гирифта шуда сохтмон бо маром идома дорад. бино иншооте ки дар ноҳия ба нақша гирифта шудаанд асосан равона шудаанд ба соҳаи маориф, тандурустӣ, биноҳои бисёр ошёнаи истиқоматӣ ва ҷойгир намудани марказҳои савдо ва хизматрасонӣ дар ошёнаи поёнии онҳо, корхонаҳои саноативу истеҳсолӣ, таъмири роҳҳо, чароғонкунии кӯчаҳо, хиёбонҳо, хатти оби нӯшокӣ, майдончаҳои варзишӣ ва умуман бинои иншооте ки дар сатҳи маҳал зарур мебошад дар бар мегиранд. طبق اطلاع مسئولین در برابر تعمیر و تجدید و بنیاد دیگر انشاءات جشنی یکچند گلگشت و مکانهای سرسبز و خرم با محیط معاصر و فضای مناسب اکولوژی تأسیس گردیدند که در تامین شرایط استراحت و فراغت ساکنان مساعدت می‌نمایند. در این برابر با جانبداری از سیاست سازنده و اکولوژی حکومت جمهوری تاجیکستان هر یک بنا و انشاءاتی که در ناحیه جلالالدین بلخی بنیاد می‌گردد از جانب متخصصان شعبه حفظ محیط زیست به مسئله سبزکاری اطراف آن توجه مخصوص روانه می‌گردد. این موسم در ناحیه جلالالدین بلخی شنودن 32000 درختان همیشه سبز میوه‌دهنده سویافکن به نقشه گرفته شده است که تا امروز 19835 از آنها شنوده شدند. معرکه نیوشونی هر هفته با جلب ساکنان ادامه دارد. درختان گل‌بوته‌هایی که ما به نقشه گرفتیم در نزد کارخانه و تشکیلات شفاعت شوراها و نزد بیناهایی که با 35 سالگی سرعت جمهوری تاجیکستان به نقشه گرفته شدند شنوده می‌شوند. ساکنان و صاحبکاران ناحیه جلالالدین بلخی در همبستگی با مسئولین ساختارهای ناحیوی با جانبداری از دستور و هدایت‌ها و سیاست سازنده سرور دولت محترم امامعلی رحمان با عزم و اراده قوی وطنداری و وطنسازی نزد خود هدف گذاشتند که کارهای آبادانی و سازندگی و سبزکاری را بهر رشد استوار ناحیه باز هم تقویت بخشیده نسل نورس و جوان را در روحیه خودآگاهی و خودشناسی ملی تربیت نمایند. اسماعیل صاحب نظریان، اسکندر سعید، ناحیه جلالالدین بلخی، اخبار. барои сазовур истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Моминобод бунёди 241 иншоот ба нақша гирифта шуда то имрӯз 182 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст ки беш аз 75% иҷрои нақшаро ташкил медиҳад. дар заминаи чунин бунёдкориҳо аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ корҳои азнавсозӣ дар бинои беморхонаи марказии ноҳия ҷараён дорад. гузориши ҳамкоронамон. дар заминаи амалисозии ҳадафҳои созанда дар ноҳияи Моминобод аз маҷмӯи иншооти бунёдшавандаи ҷашнӣ ба муносибати истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар соҳаи тандурустӣ 20 иншоот ба нақша гирифта шуда татбиқи ин ҳадаф бо маром ҷараён дорад.
вобаста ба иҷрои тадбирҳои созандаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва амалишавии иқдомҳои шоиста дар ин самт соҳибкорони маҳаллӣ низ ташаббускорӣ нишон дода саҳми фаъолу назаррас доранд. дар раванди ободониҳо ва вусъати бунёдкориҳо дар ноҳия аз ҷониби соҳибкори ватанӣ таъмиру аз навсозии пурраи бинои асосии беморхонаи марказӣ ки аз соли 2001 ин ҷониб фаъолият дорад шуруъ аз соли 2024 бо ҷалби сохтмончиёни маҳаллӣ корҳо бомаром ҷараён доранд. ин ҳама ободониву бунёдкориҳо самараи истиқлоли давлатӣ буда пеш аз ҳама аз ташаббускориҳои наҷибонаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегиранд. ҳоло ҷараёни тадбирҳои бунёдӣ дар иншооти таҷдидшаванда дар марҳилаи дуюм бо назардошти риоя ва таъмини ҳамаҷонибаи сифатнокии корҳои сохтмонӣ вусъат меёбад. طبق نقشه پیشبینی شده تا جشن 35 سالگی استقلال دولتی کارهای از نوسازی به انجام رسانیده می شود. ما طبیبان کوشش میکنیم که رسالت خود را صادقانه اجرا نموده در همه حالت ба беморон хизмати сифатноки тиббӣ расонем. то ин ҷониб раванди таъмиру азнавсозӣ ки дар қисмате аз иншооти муассиса дар марҳилаи аввал ба итмом расидааст бо фароҳам гардидани шароити мусоиди фаъолият ва хизматрасониҳои сифатнок имкониятҳои мавҷуда ба таври самаранок баҳрабардорӣ мегардад. беморхона аз 10 шуъба ва 189 кати бистари намоӣ иборат мебошад. ба ғайр аз оне ки шуъбаҳои беморхонаи марказӣ ҳастанд компютербардор шуданд, онҳо бо таҷҳизотҳои замонавии навтарин таъмин карда шуданд. масалан бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шуъбаи кӯдакони беморхонаи марказӣ ноҳияи миробод таҷҳизотҳои навтарин аз қабили оксигенератор, ҷавандаҳои балғам, аппарати фототерапия, дастгоҳи ингалятор ва таъмин карда шудааст ки чунин шароитҳо барои аҳолии ноҳияи минобод сабукии зиёд ба бор овардааст, чунки ба ғайри аз оне ки ба дигар ҷо саргардон намешаванд ва харҷи камтарин дар худи ноҳия табобат мешаванд. бо чунин маҷрои суръатафзоии амалишавии ҳадафҳои созанда давра ба давра соҳаи тандурустӣ дар ноҳия рушд намуда шароити муосири ташхису табобат фароҳам мегардад. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи Муъминобод, ахбор. ҷиҳати рушди бо низоми соҳаи маориф аз ҷумла фароҳам овардани шароити мусоиду беҳтар барои илмомӯзии наврасону ҷавонон ки дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар яке аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад, дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бунёду навсозии мактабу кӯдакистонҳо идома дорад. ин тадбир ба он хотир амалӣ карда мешавад ки мушкилоти мавҷуда аз ҷумла дар муассисаҳои таълимӣ норасоии ҷойи нишаст бартараф ва фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ бештар мегардад. тафсилоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бунёди иншооти гуногун бо маром идома дорад ки дар ин росто таваҷҷӯҳи мақомоти маҳал ба сохтмони мактабу кӯдакистонҳои замонавӣ бештар аст. ин ҳам ба он хотир аст ки дар муассисаҳои таълимӣ мушкилоти норасоии ҷойи нишаст куллан бартараф ва ҳамзамон кӯдакон ба зинаи таҳсилоти томактабӣ фаро гирифта шаванд. дар идомаи тадбирҳои созандагӣ бо мақсади рушди бо низоми соҳаи маориф аз ҷумла фароҳам овардани шароити мусоиду беҳтар барои илмомӯзии наврасону ҷавонон ки дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати кишвар яке аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад, соли равон дар 115 ҷамоати шаҳраку деҳоти вилояти Суғд бунёду навсозии 80 кӯдакистон ва 70 мактаб ба нақша гирифта шудааст. имрӯзҳо дар маркази вилоят шаҳри Хуҷанд бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 дар назди ду муассисаи дигар иншооти иловагии таълимӣ ва дар маҳаллаи Чашма кӯдакистони замонавӣ сохтмонаш идома дорад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти нави соҳаи маориф барои наврасону ҷавонон шароити мусоиди илмомӯзӣ фароҳам меояд. бинои иловагии гимназияи рақами 1 дар асоси лоиҳа аз 5 ошиёна ва таҳхона иборат буда бо мақсади саҳмгузорӣ дар раванди созандагиҳо сарфу харҷи сохтмонро гурӯҳи соҳибкорони ҳимматбаланди шаҳр ба уҳда гирифтаанд. ҳоло дар бинои иловагӣ корҳои сохтмонӣ идома дорад. дар гимназия зиёда аз 3000 нафар хонанда имрӯз ба таҳсил фаро гирифта шудааст ки барои боз ҳам шароитро фароҳам овардан зарур шуморидем ки бинои иловагӣ мавриди истифодабарӣ қарор гирад. дар асоси лоиҳа бино аз 32 синфхона иборат буда дар назар аст ки дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад.
бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 бошад, дар гузашта ҳолати садамавӣ дошт. соли 2025 дар заминаи он бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд бунёди мактаби инноватсионӣ оғоз гардид. бинои нави таълимӣ чорошиёна буда корҳои сохтмониро коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Юсуф 2016 ба уҳда доранд. ҳоло дар ин ҳудуд дар баробари бинои асосии таълимӣ бунёди толори варзишӣ ва дигар иншооти ёрирасон ҳам идома дорад ва дар назар аст ки моҳи сентябри соли равон мактаби инноватсионӣ ба истифода дода шавад. бино аз 4 ошона ва таххона иборат буда дар ду баъз зиёда аз 3000 хонанда метавонанд дар инҷо таҳсил гиранд. айни замон корҳои сохтмониро зиёда аз 50 нафар иҷро менамоянд. имрӯзҳо дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилоят низ сохтмони мактабу кӯдакистонҳо бо маром идома дорад. соли 2025 дар шаҳру ноҳияҳои вилоят бо бунёди мактабу кӯдакистонҳои наву замонавӣ шароити таълиму тарбия боз ҳам беҳтар гардид, хусусан дар деҳоти вилоят. طبق معلومات امسال هم اکثر انشاءات ساحه معارف از قبیل مکتب و کودکستان ها در دهات ولایت ساخته به استفاده داده می شود و در برابر مقامات دولتی صاحبکاران و اهالی نیز در اجرای کارها سهم می‌گذارند. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، ولایت سوخت، اخبار. соли 2025 дар даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидонои китоб аст. аз ноҳияи Мастчоҳ 3 нафар хонанда бо мутолиаи зиёди асарҳо, иҷрои шартҳои озмун ба гирифтани ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм аз номинатсияҳои гуногун мушарраф гардидаанд. умеда шарифзода, хонандаи синфи чоруми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ҷамоати деҳоти Мастчоҳ аз ҷумлаи яке аз ғолибони озмун ба ҳисоб меравад, ки дар номинатсияи адабиёти муосири тоҷик сазовори шоҳҷоиза гардид. гузориши ҳамкорони мо. дар баробари таъмини моддӣ дигар масъулияти хонаводагӣ, дастгирию таваҷҷӯҳи волидон ба омӯзиш, соҳибмаърифат шудани фарзанд, таълим, тарбия ва роҳнамоии омӯзгорони муассиса, мутолиаи осори адибон, кӯшишу талоши ҳамешагӣ ва Умида Шарифзода, хонандаи синфи чоруми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи Мастчоҳ имкон дод, ки дар синни хурдсолӣ дар роҳи омӯзиш ва муваффақияти баланд ноил гардад. вай тавонист ки соли 2025 даври мактаби ноҳиявӣ вилоятии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз номинатсияи адабиёти муосири тоҷик дар миёни ҳазорҳо довталабон, ки бо тайёрӣ, мутолиа ва азбар кардани асарҳои зиёд омада буданд, ғолиб шуда ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ ёбад. дар даври ниҳоӣ дар баробари ишғоли мақоми аввал ва гирифтани шоҳҷоизаи озмун ноил гардид. ба ҳамсолони худам тавсия медиҳам ки ҳамеша китоб хонанд ва муҳим нест ки чанд сол дар ин озмунҳо иштирок мекунанд, муҳим нест ки сазовори ҷой шаванд, лекин ин китобҳое ки мехонанд дар оянда дар зиндагӣ ба онҳо дар кор мешавад. омӯзгор Одина Муҳаммади Суфӣ, ки ӯ нест чанд сол пеш дар озмун ғолиб шуда ҷоизадори ин озмуни бонуфуз аст, мегӯяд ғолибияти омӯзгор хонандагонро ҳавасманду рӯҳбаланд сохт, то дар роҳи омӯзиш азбар кардани осори адибон, дигар фанҳои таълимӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намоянд. имрӯз ин омӯзгор ҳамчун раҳнамо ба хонандагон аст, ки аз маслиҳату машварати вай истифода карда баҳри иштирок дар озмуни рушди тафаккури зеҳнӣ, нуру маърифат омодагӣ доранд. бениҳоят хурсандам, ки дар баробари омодагии ин шогирдон барои ман ҳам як ёдкарди бузург аз он асари адибони муосири мо буд. албатта ки соли аввал умедабону дар даври ноҳиявӣ ва дар даври вилоятӣ сазовори ҷои аввал гардид ва дар даври ниҳоии озмун бо ҷои ифтихорӣ ба Мастчоҳ баргашт. ӯ рӯҳафтода нашуд. бо як рӯҳияи қавӣ, бо як эҳсоси баланд, бо як ғайрату шуҷоати гурдофаридона қадамҳои худашро боз ҳам ба остонии озмун ниҳод ва тӯли як соли дигар мо бо ҳамроҳии умедабону мутолиа кардем, гуфтугӯ кардем, воҷаҳои душворе ки дар дохили ғазалҳо буданд маънидод кардем, корбарӣ намудем ва имсол шукри худо дар даври ниҳоӣ сазовори ҷои аввал ва ҳамчунин барандаи шоҳҷоизаи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст гардид. дар баробари ифтихори ман тамоми сокинони ноҳияи Мастчоҳ имрӯз бо умедабону ифтихор мекунанд. Умеда Шарифзода, ки бо кӯшишу талош, дастгирии волидон, омӯзгорон, самараи омӯзиш ғолиби озмун,
мукофоти 140 000 сомонӣ гардид, ҳазорҳо хонандагони дигар дар пайравӣ ба ӯ имрӯзҳо бо мутолиаи асарҳо баҳри имсол иштирок кардан дар озмун омодагӣ доранд. таваҷҷӯҳи ҳамагон бозгӯи он аст ки бо ташаббус ва сарпарастии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор шудани озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи доноии китоб аст натиҷаи онро дод ки дар ҳар хонадони сокинони кишвар китоб ҳамчун сарчашмаи нуру маърифат мақому ҷойгоҳи хоса пайдо намояд ва ин умид ба он мебахшад ки насли оянда соҳибмаърифату донишманд ба камол расанд. Маҳмуд Аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ, ноҳияи Масчоҳ, Ахбор. соли 2025 аз ҷониби телевизионҳои ҷумҳуриявӣ ва минтақавии тоҷикистон 145 лоиҳа ва барномаи нави телевизионӣ таҳия ва пахш карда шуд. ин нуқта имрӯз дар нишасти хабарии Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъкид гардид. ин давра ҳамчунин соли 2025 дар шабакаҳои радиоии ҷумҳуриявиву минтақавӣ дар маҷмӯъ 68 бахш ва барномаи нави радиоӣ таҳия карда шуд. сабт ва пахши филмҳои мустанад аз мавзеъҳои таърихии ҷумҳурӣ оғоз ёфта тавассути телевизионҳои давлатӣ намоиш дода шуд. ҳамзамон дар давраи ҳисоботӣ ба воситаи телевизиони тоҷикистон рубрикаи алоҳида оид ба нақши донишмандони тоҷик дар поягузорӣ ва ташаккули илми башарият амалӣ гардид ки ин тарк низ бо зернависи забони англисӣ тарҷума гардидааст. дар ин давра нахустин маротиба телевизиони синамо аз корнамоии қаҳрамонони нерӯгоҳи барқи обии Роғун филми бадеии нерӯи ишқро сабт намуд. ҳоло танзими филм ҷараён дошта, рӯзҳои наздик он тавассути телевизион пахш мегардад. донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино дар соли 2025 бо муассисаҳои илмӣ ва таълимиву табобатии мамолики хориҷ 15 созишномаи нави ҳамкорӣ ва ёддошти тафоҳум ба имзо расонидааст. ин нукта имрӯз дар нишасти матбуотии донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино зикр гардид. гуфта шуд ки ҳадаф аз он таҳкими ҳамкориҳо бо муассисаҳои таълимӣ, илмӣ ва табобатии хориҷи кишвар ва амалисозии лоиҳаҳои илмии муштарак буда, аз ҷумла бо донишгоҳи Лакнави Ҳиндустон, пажӯҳишгоҳи миллии муҳандисии генетикӣ ва биотехнологияи ҷумҳурии исломии Эрон, беморхонаи кӯдаконаи ҷумҳурии мардумии Чин ва ширкати чинии технологияи Мегенестикс созишнома ва ёддошти тафоҳум ба тасвиб расидааст. дар доираи созишномаҳои ҳамкорӣ ва ёддошти тафоҳум лоиҳаҳо омода гардида, такмили ихтисоси омӯзгорон, мубодилаи академии донишҷӯёну омӯзгорон, таҳқиқотҳои илмӣ ба роҳ монда шуд ки ин иқдомҳои нав дар ташаккули иқтидори кадриву илмии донишгоҳ ва боз ҳам баландбардоштани сатҳи тайёр кардани мутахассисони соҳаи тандурустӣ саҳми арзанда мегузорад. таъкид шуд ки дар маҷмӯъ донишгоҳ бо 101 муассисаи таълимии илмӣ ва табобатии кишварҳои хориҷӣ ҳамкорӣ дорад. имрӯз дар донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ бо иштироки масъулин ва рӯзноманигорон нишасти матбуотӣ доир гардид. таъкид шуд ки соли 2025 дар донишгоҳ 7 ихтисоси нав таъсис додааст. яке аз ихтисосҳои навтаъсис автомобилҳои гибридӣ ва барқӣ мебошад. гуфта шуд ки тақрибан 90% хатмкунандагони донишгоҳ бо ҷойи кор таъмин мешаванд, зеро донишгоҳ дар доираи барномаи таҳсилоти дуалӣ бо корхонаю ширкатҳои зиёд шарномаҳои ҳамкорӣ дорад. дар доираи ҳамкориҳо бо ширкату корхонаҳо донишҷӯён дар таътили тобистона ба кори мавсимӣ таъмин мешаванд ки ин иқдом натиҷаҳои мусбат додааст. дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олӣ дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ таъкид гардидааст ки мубориза бар зидди терроризму экстремизм, радикализм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, қочоқи силоҳ, ҷиноятҳои киберӣ ва дигар ҷиноятҳои фаромиллӣ вазифаи ҷонии сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар шароити ноорому буҳронии ҷаҳони муосир мебошад. дар ин замина бо мақсади омӯзиши нуктаҳои паём ва пешгирӣ аз амалҳои номатлуб байни ҷавонону наврасон аз ҷониби масъулини раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Хатлон ҳамоиши омӯзишӣ баргузор гардид. гузориши Раҳматалӣ Назрӣ.
با مقصد آموزش و شرح و توضیح نکته‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی در تالار مجلسی دانشگاه دولتی کلوب به نام عبدالله رودکی همایش برگزار گردید که در آن مسئولین ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان اشتراک و سخنرانی نمودند. طور قید گردید در ملاقات اساساً سه مسئله پیشگیری خرافاتگرایی، تفکر افراطی و بیگانه پرستی، خاتمه بخشیدن به استعمال و پهن واسطه‌های نشأه‌دار مخصوصاً حب‌های اکستازی، پسیخوتراپی و مدهوش کننده میان جوانان شهر کلوب و برهم دادن مناقشه‌ها با استفاده از کارت در بین نورسان و جوانان مورد محاکمه و تحلیل قرار داده شده. در اساس گفت و شنید سازنده راه‌های حل آن پیشنهاد گردیدند. با نظر داشت مهمیت این سه مسئله بررسی شونده ضمن معروضه های تحلیلی و استفاده از تصویر سلایدها یکچند دلیل های اضطراب‌انگیز را با نشان دادن رسم و تحلیل آماری از رفت تفتیش پرونده های جنایتی پیشنهاد اشتراکداران نمودند. قید گردید که مقامات مربوطه دولتی در سمت حل و فصل کردن درخواست های جوانان آماده بوده بهر تطبیق برنامه های دولتی در ساحه دستگیری جوانان تمامی چاره های ضروری را تهیه و عملی می نماید. مقامات کارهای داخلی ولایت ختلان خود را عهدهدار نمودند که در کوتاه‌ترین فرصت پدیده‌های خلل‌دار کننده سالمی جامعه و خانواده‌ها را در همکاری و همبستگی با ورزشگران، مربیان مکتب‌های ورزشی، جوانان با نفوذ شهر و دیگر نهادهای در تربیت حقوقی جامعه مسئول کلاً برطرف نموده در معرفی شایسته و از لحاظ معرفت حقوقی نمونه‌ای گردانیدن شهر کلوب سهمگزار باشند. در شهر مسکو جلسه شورای جمعیتی نزد سفارت جمهوری تاجیکستان در فدراسیای روسیه برگزار گردید که در آن نمایندگان ساختارهای دولتی، سازمانهای جمعیتی و فعالان تاجیکان مقیم اشتراک نمودند. در جلسه مسائل تطبیق نقطه‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی، تحکیم همکاری‌ها، حفظ ارزش‌های ملی و نقش هموطنان در رشد تاجیکستان صاحب استقلال مورد بررسی قرار گرفت. ابراهیم نصرالله‌زاده و خورشید سید احمد از فدراسیای روسیه گزارش می‌دهند. در شهر مسکو جلسه شورای جمعیتی نزد سفارت جمهوری تاجیکستان در فدراسیای روسیه برگزار گردید. در کار جلسه کنسول‌های گنرالی تاجیکستان در منطقه‌های روسیه، نمایندگان وزارت و اداره‌های جمهوری تاجیکستان در این کشور، راهبران تشکیلات‌های جمعیتی تاجیکان مقیم کشور اقامت، نمایندگان و فعالان جمعیت‌ها، اهل زیو و دیگر هموطنان مقیم اشتراک کردند. نخست مسئولین وابسته به نقطه‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی به حاضرین معلومات پیشنهاد نمودند. تاکید گردید که نقش اعضای شورا، سازمان‌های جمعیتی و مرکزهای فرهنگ تاجیکستانیان در تحکیم همکاری میان نهادهای جمهوری تاجیکستان و فدراسیای روسیه، مساعدت و حل مشکلات شهروندان، هموطنان برونمرزی، معرفی شایسته ارزش‌های ملی و دولتی، فرهنگی و تاریخی و بلند برداشتن حس وطن‌دوستی و افتخار ملی در حدود فدراسیای روسیه زیاد است. ضمناً از اعضای شورای جمعیتی نزد سفارت و حاضرین دعوت به عمل آورده شد که فعالیتشان را در منطقه‌های بودوباش تقویت داده برای در روحیه ارج گذاشتن به ارزش‌های ملی، وطن‌دوستی، مبارزه و مقاومت با اکستریمیسم و تروریسم، همراه نشدن به حزب و حرکت‌های افراطی، تشویق طرز حیات سالم و در روحیه خودشناسی و مهندوستی تربیت نمودن نسل نورس و جوان کوشش نمایند. همزمان از مسئولان سازمان‌های جمعیتی تاجیکان و هموطنان دعوت به عمل آورده شد که در رشد و رونق تاجیکستان کارهای آبادانی و سازندگی، گذراندن چاره‌بینی‌های مشترک علمی و فرهنگی و ورزشی، اینچنین به مقصد در سطح شایسته استقبال گرفتن جشن 35 سالگی استقلال دولتی کشور فعال باشند. در فرجام فعالان شورای جمعیتی نزد سفارت با سپاسنامه‌ها قدردانی گردیدند. تأمین بازار استعمالی با محصولات خوش‌صفت اساس سالمی جامعه دانسته می شود. در این سمت فروشندگان بازار و مرکزهای سودا باید دقت مخصوص روانه نمایند و تلاش ورزند تا محصولات تر و تازه را پیشنهاد خریداران سازند. با این مقصد کارمندان ریاست استانداردیزاسیا، مترولوژی، سرتیفیکاسیا و ناظرات سودای گروه شهر و ناحیه‌های کلوب با صاحبکاران و فروشندگان بازار و مرکزهای سودا کارهای فهماندهی گذراندند و چند قانونشکنی‌ها را آشکار ساختند. ادامه موضوع در گزارش همکارانمان.
با مقصد حمایت حقوق استعمال کنندگان، تامین بخطری بازار استعمالی، مساعدت بر رشد صاحبکاری و بلندبرداشتن صفت کار و خدمترسانی، کارمندان متخصصان ریاست استانداردیزاسیا، مترولوژیا، سرتیفیکاسیا و نظارت سودای گروه شهر و ناحیه‌های کلاب دوام سال 2025 کارهای نظارت را به انجام رسانیدند. در این دوره از جانب متخصصان ریاست در بازار و مرکزهای سودای شهر و ناحیه‌های وادی کلاب با فروشندگان و صاحبکاران صحبت و واخوری‌ها گذرانیده شده به آنها رعایت قاعده های سودا و خدمترسانی فهمانیده شد. در این دوره با درخواست صاحبکاران محصولات پست صفت و مهلت استعمالیشان گذشته از جمله محصولات خوراکواری، نوشاکی غیر مشروباتی، محصولات شیری و گوشتی، خوراک کودکانه و بازیچه‌های کودکانه از معاملات گرفته شد. جهت عملی نمودن ترتیب کارکرد محصولات غیر استانداردی و نابودسازی آنهایی که به طلبات رگلامنت‌های تکنیکی مطابق نیستند در ریاست کمیسیا تأسیس داده شده است که بهره حمایت حقوق استعمال کنندگان و حمایت بازار داخلی از ملو محصولات پست صفت در رفت گذراندن کارهای فهماندهی محصولات پست صفت و مهلت استفاده بریشان گذشته در اشتراک کمیسیا نیست و نابود کرده شدند. در نتیجه کارهای فهماندهی محصولات‌های پست صفت مهلت استعمالشان گذشته با درخواست صاحبکاران با مقدار 3 تانه و 812 کیلوگرم از معاملات گرفته شد. هدف اساسی سیاست پیشگرفته حکومت جمهوری تاجیکستان پیش از همه تامین رشد با نظام اقتصادیات، بلندبرداشتن سطح و صفت زندگی مردم بوده. مقصد اساسی در آن است که استعمال کنندگان صاحب دستاوردهای بلند و امکانیت‌های برابر باشند. میزبان هنگام خریداری همه گونه محصولات به خصوص مواد خوراکواری و تمام نوشاکی‌ها باید حتما به صفت و مهلت کفالت، روز استحصال، مهلت استحصال آنها و دقیقی و نظامی واسطه‌های چینک دقت جدی دهند. در صورت پیدا گردیدن محصولات غیر استانداردی دانسته شده نسبت شخصان متصدی طبق طلبات قانون‌های عمل کننده چاره‌جویی کرده می‌شوند. ба соҳаи тибби кишвар боз як навгонӣ ҷорӣ карда шуд. Маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон табобати саратони ғадуди простатаро бо усули эндоскопӣ ба роҳ монд. ин ҷарроҳӣ аллакай дар 5 нафари гирифтор ба ин шакли ҷарроҳӣ гузаронида шуд. ҳанӯз моҳи аввали соли 2026 аст, вале тибби тоҷик аз дастоварду навгониҳо ҳарф мезанад. табобати саратони ғадуди простата бо усули эндоскопӣ. ин амал дар муассисаи давлатии Маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ муваффақона иҷро гардид. таҷҳизот ва дастгоҳҳои муосири соҳавӣ, омӯзиш, дониш, таҷриба ва малакаи баланди касбии табибон асоси ноил шудан ба дастовардҳои навбатӣ дар тибби Тоҷикистон унвон мешавад. усули қаблӣ дар муолиҷаи саратони ғадуди простата бо буриши калон анҷом меёфт. ин раванд осеби зиёди бофтаҳо, хунравии нисбатан зиёд ва замони барқароршавии мавзеи ҷароҳатро бештар менамуд. аз ин пас нафарони бо аломати саратони ғадуди простата муолиҷашавандаро зарурати зиёд бистарӣ шудан пеш намеояд, чун усули нави ҷарроҳӣ буриши бадан, резиш ва талабот ба хун, ҷароҳат ва дигар оризаҳои баъдиро комилан нест намуд. тиб дар Тоҷикистон дар заминаи таваҷҷуҳ ва пуштибонии ҳукумат ҳамасола дастовардҳои бузургро ноил мегардад. танҳо дар соли 2025 ба соҳаи тандурустии кишвар 72 навгонӣ ворид гардид. аз воруд ва ҷорӣ намудани дастовардҳо ба соҳаи тандурустӣ дар Тоҷикистон дар соли 2026 низ метавон эътимоди қавӣ намуд. Маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносӣ, Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай ба ин раванд оғоз намуд. ҳифзи сарватҳои табиат дар баробари арҷгузорӣ ба дигар арзишҳои миллӣ масъулияти шаҳрвандии ҳар фарди ҷомеа ва тадбирандешиҳо дар ин самт вазифаи масъулони соҳа мебошад. ҷиҳати дар амал татбиқ намудани ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба ҳифзи ҷангал ва набототу ҳайвонот аз ҷониби масъулони соҳа дар шаҳру ноҳияҳои кишвар дар мавзеъҳои баландкӯҳ ки макони сукунати паррандагону ҳайвоноти нодир аст, корҳои биотехникӣ гузаронида шуд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кишвари дорои табиати нотакрор ва гуногунранг бо шароити мусоиди ҷуғрофӣ, кӯҳсор, ҷангалзор, водиҳо ва дарёҳо барои зисту афзоиши намудҳои гуногуни ҳайвоноту паррандагон имконияти фаровон фароҳам овардааст. вилояти Хатлон низ яке аз минтақаҳои муҳими экологӣ ба шумор рафта, дар он намудҳои зиёди ҳайвоноту паррандагони ваҳшӣ аз ҷумла намудҳои нодир зиндагӣ менамоянд. бо вуҷуди ин дар фасли сарди сол ва рӯзҳои сербориш махсусан дар мавзеъҳои баландкӯҳ ва доманакӯҳҳои минтақа дарёфти маводи ғизоӣ барои ҳайвоноту паррандагон
دشوار گردیده خطر تلفیابی آنها می‌افزاید. با نظرداشت این عامل و با مقصد حفظ، نگهداری و تأمین نمودن امنیت اکولوژی عالم حیوانات، همساله از جانب کارمندان نهادهای مربوطه در ولایت ختلان کارهای بیوتکنیکی به راه مانده می شود. در دایره این تدبیرها در موضع‌های برفپوش و دشوارگذر برای حیوانات و پرندگان خوراکه گذاشته می شود. در همین زمینه مسئولین و کارمندان اگنتی خواجگی جنگل نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در همکاری با ساختارهای دخلدار در حدود منطقه ختلان کارهای بیوتکنیکی را راهاندازی نموده جهت امین نگاه داشتن حیوانات و پرندگان از گرسنگی و تلفیابی در روزهای سرد زمستان مواد غذایی از جمله خاشاک آمیخته، کاه و دانگی‌ها را تأمین و جایگیر نمودند. متخصصان تاکید می‌نمایند که در شرایط نامساعد اقلیمی وقت امکان دریافت غذای طبیعی محدود می‌گردد، اجرای چنین تدبیرهای عملی اهمیت خاص داشته به نگهداری موازنت اکوسیستم مساعدت می‌کند. تطبیق منتظم کارهای بیوتکنیکی نه تنها به حفظ حیوانات و پرندگان نادر مساعدت می‌نماید، بلکه در دراز مدت و افزایش سرشمار، تحکیم گوناگون رنگی بیولوژی و حفظ طبیعت نادر منطقه ختلان زمینه استوار را فراهم می‌آورد. مسلم است که در فصل زمستان و بارشات برف زیاد پیدا کردن غذا برای عالم حیوانات و پرندگان کوهی به مراتب کم و مشکل می‌گردد. اقلیم ناحیه بلندکوه شهرستان که در فصل زمستان نهایت سرد و زمین و کوهسارش با برف‌های غفص پوشانیده می‌شود، عملی‌گردانی تدبیرهای حفظ و نگهداری عالم وحوش از جمله کارهای بیوتکنیکی مهم و سری‌وقتی به شمار می‌رود. وابسته به این، مسئولین و کارمندان بخش حفظ محیط زیست و مؤسسه دولتی خواجگی جنگل ناحیه شهرستان کارهای بیوتکنیکی را منتظم در منطقه‌های سربرف و بلندی‌های کوه از جمله موضع دره سبز و خرمدره گذرانیده با این عمل نیک می‌خواهند حیوانات وحشی و پرندگان فصل دی را به مشکلات خوراکه گذرانند. طبق اطلاع مسئولین بخش حفظ محیط زیست ناحیه، تا امروز در جنگلزارهای ناحیه حیوانات وحشی به مانند خرس، گرگ، بز کوهی، گوسفند مارکوپولو، آهو، خوک یابایی، سیلوسین، خرگوش و پرندگان نادری عقاب، لاچین، کبوتر کوهی، مرغ هلال، کب و دیگر نمود حیوانات و پرندگان به قید گرفته شدند. در همین سال 2026 علاقه 4 مرتبه کارهای بیوتکنیکی گذرانده شده استاده از طرف خواجگی برای آنکه در حدودهای جنگل حیوانهای وحشی و حیوانهای بسیار نادر در این حدودها بسیار. طبق معلومات جنگلزار ناحیه شهرستان میدان نزدیک 50,000 گکتار را تشکیل می‌دهد که از این مقدار 23,000 گکتارش جنگلپوش محسوب یافته، زیاده از 18,000 گکتار چراگاه، 32 گکتار باغ درختان بسیار ساله میوه‌دار و 5500 گکتار باقی مانده را زمین‌های دیگر تشکیل می‌دهند. باید قید نمود که این اقدام عین حال این روزهای هوای سرد در شهر پنجک ناحیه عینی استراوشان، ناحیه بوجان غفورف، اشت، شهر کنی بادام اسوره نیز این اقدام شده ایستاده است. مسئولین تاکید می‌دارند که در آینده نیز چنین کارها را سازمان داده بهر حفظ و پرورش و زیاد نمودن سرشمار حیوانات و پرندگان نادری به کتاب سرخ تاجیکستان داخل گردیده کوشش به خرج می‌دهند. با مقصد حفظ و نگهداری محیط زیست، کارمندان شعبه حفظ محیط زیست شهر وحدت در جایهای گشت احتمالی حیوانات و پرندگان، تپه‌های جماعت دهات رامید و حدود رزروات بیوسفری رامید کارهای بیوتکنیکی را به راه ماندند. در جریان این تدبیرها یک قطار چاره‌بینی‌های مهم اکولوژی عملی کرده شدند که با بهتر نمودن شرایط زیست حیوانات وحشی و حفظ گوناگون شکلی بیولوژی روانه گردیدند. از جمله در منطقه‌های معین غذای برای حیوانات گذاشته شده، قطعه‌های علاهیده از پرتوها تازه کرده شدند. همزمان نظارت و آموزش حالت محیط طبیعی در این حدود پرزور گردید. گذراندن چنین کارهای بیوتکنیکی مخصوصا در فصل‌های مشکلی سال اهمیت کلان داشته برای پیشگیری کاهش سرشمار حیوانات و پرندگان مساعدت می‌نماید. مسئولین ساحه تاکید می‌کنند که این تدبیرها با نگهداری توازن اکولوژی و حفظ ذخیره‌های نادر طبیعی مساعدت می‌کنند. باید گفت که رزروات بیوسفری رامید یکی از منطقه‌های مهم طبیعی کشور به شمار رفته، حفظ آن وظیفه عمومی جامعه محسوب می‌یابد. در این زمینه کارمندان شعبه حفظ محیط زیست شهر وحدت من بعد نیز برگزاری چنین چاره‌بینی‌ها را ادامه داده برای حفظ طبیعت و آینده اکولوژی منطقه تدبیرهای ضروری را عملی خواهند کرد.
боришоти барф ва сардиҳои зимистони ноҳияи лаж дар мавзеъҳои баланко барои олами набототу ҳайвонот то андозае ҷиҳати дарёфти хӯрока мушкилиҳо пеш меорад. Ин аст ки бо мақсади аз талафёбӣ нигоҳ доштани паррандагону ҳайвонот коргарони хоҷагии ҷангали ноҳия дар талу тепа ва доманакӯҳо хӯрока захира карда истоданд то дар рӯзҳои сарди зимистон олами набототу ҳайвонот бо хӯрока таъмин карда шаванд. муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳия тибқи нақша чорабинҳо корҳои биотехникӣ дар мавзеъи қарамиқ дар минтақаи меҳробод баҳри аз зимистон эми нигоҳ доштани ҳайвонотҳои нодир ва паррандагон корҳои биотехникӣ гузаронида ба онҳо хӯрокаҳо алафҳои табиӣ хушк ва донагиҳо аз қабили ҷувори макка гандум пошида шуд. мо барои беталаф баровардани ҳайвонотҳои нодир чунин корҳоро дар оянда идома медиҳем. дар ноҳияи лаш масоҳати умумии ҷангалзору бешазор 11535 гектарро ташкил намуда дар мавзеъҳои баландкӯҳи дараи питоукул, тандиқул, чилонди, ғулама, сугат даҳҳо намуди паррандагону ҳайвоноти нодири ваҳшӣ мавҷуд мебошад. ин аст ки коргарони хоҷагии ҷангал барои ҳифзи олами набототу ҳайвонот, пешгирӣ аз хушкшавӣ, буриши худсаронаи ҷангалзор ва наҷоти паррандагон мунтазам чорабиниҳои мақсаднок мегузаронанд то ба ин васила сарсабзии табиат ва ҳифзи набототу олами ҳайвонот таъмин карда шавад. самти фаъолияти хоҷагии ҷангали ноҳияи лағш бештар ба масъалаи беҳтар намудани ҳолати муҳити зист, бунёду барқарорсозии ҷангалу ниҳолони сояафкан ва мевадиҳанда равона шуда. танҳо соли гузашта беш аз 43 гектар ҷангалу боғҳо бунёду барқарор гардид. дар фасли зимистон коргарон барои иҷрои корҳои биотехникӣ дар навбати аввал ҷойҳои махсусро аз барф тоза мекунанд то хӯрокаро ба қадри кофӣ захира намоянд ки дар сурати боришоти бештари барф ва сардиҳои мавзеъҳои баландкӯҳ ҳайвоноту паррандагон аз талафёбӣ эмин нигоҳ дошта шаванд. бо мақсади иҷрои барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон то соли 2040 дар кӯчаи бобоҷон ғафурови ноҳияи синои пойтахт аз ҷониби кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе 500 бех ниҳоли навъи санаобар шинонда шуд. гузориш дар ин хусус. бо мақсади иҷрои барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон то соли 2040 ва татбиқи ташаббусҳои роҳбарияти шаҳри душанбе дар самти ободониву кабудизоркунӣ кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар кӯчаи бобоҷон ғафурови ноҳияи сино 500 бех ниҳоли навъи санаобар шинониданд. тадбири мазкур ҷузъи ҷорӣ намудани кӯчаву хиёбонҳои пойтахт ба шаҳри сабз ва пешгирии камшавии майдони сабз ба ҳисоб меравад. ҳамчунин дар доираи иҷрои қарори раиси шаҳри душанбе мавсими ниҳолшинонӣ дар тамоми шаҳраку маҳаллаҳо ва кӯчаву хиёбонҳои пойтахт идома ёфта бештар ниҳолҳои ороишӣ ва ҳамзамон ниҳолҳои сояафкан шинонида мешаванд. бояд гуфт ки ин тадбир на танҳо ба беҳбудии муҳити зист балки ба фароҳам овардани фазои солим ва ором барои сокинони пойтахт мусоидат мекунад. имсол бори дуввум аст ки аз ҷониби кумитаи ҳифзи муҳити зист дар мавсими ниҳолшинонӣ дар кӯчаҳои шаҳру ноҳияҳои пойтахт чунин иқдомҳои сабзгардонӣ рӯи даст гирифта мешавад ва ин тадбир то охири мавсими ниҳолшинонӣ идома хоҳад ёфт. бо гузарондани чунин чорабиниҳо пойтахт қадам ба қадам ба шаҳри сабз ва ободу зебо табдил меёбад ки ин барои беҳбудии муҳити зист ва сатҳи зиндагии сокинон аҳамияти калон дорад. дар штатҳои муттаҳидаи америка аз сабаби номусоид омадани боду ҳаво ва бориши барфи зиёд 14 000 парвоз ба таъхир гузошта шуд. дар индонезия дар натиҷаи омадани сел 12 нафар ба ҳалокат расида, 79 каси дигар бедарак шуданд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар. дар иёлоти муттаҳидаи амрико аз сабаби номусоид омадани боду ҳаво ва бориши барфи зиёд 14 000 парвоз ба таъхир гузошта шуд. дар баъзе минтақаҳои кишвар 800 000 нафар бебарқ монданд. сардии шадид дар шаҳрҳои техас, миссисипи ва луизиана мушкилоти калонро ба бор овард. дар нью-йорк ва дигар минтақаҳои кишвар таҳсил дар мактабҳо то муддате қатъ карда шуд. илова бар ин иёлоти муттаҳидаи амрико давоми чанд рӯз дучори тӯфонҳои пайдарпай шуда истодааст. бориши барф ва борони барзиёд дар роҳҳои пиёдагард мушкили эҷод мекунад. мақомот барои сокинон ҳушдор дод ки бориши барфи зиёд то чанд муддат идома хоҳад ёфт.
дар натиҷаи боридани борони барзиёд дар Индонезия сели боронӣ ба амал омад. Дар натиҷа 12 нафар ба ҳалокат расида, 79 каси дигар бедарак шуд. Тибқи иттилои мақомоти маҳаллӣ аз минтақаҳои зарардида тақрибан 230 нафар ба ҷойи амн кӯчонида шуд. Барои бартараф намудани ҳодисаи мазкур техникаҳои махсус ба ҷойи ҳодиса сафарбар гардиданд. Сел боис гардид ки 30 хонаҳои истиқоматӣ осеб дида, баъзе маҳалҳои аҳолинишин пурра вайрон гарданд. дар Кипр бинобар мушкилоти захираҳои об ҳолати фавқулода эълон карда шуд. Боришоте ки дар чанд рӯзи охир ба амал омад таъсири ҷиддӣ нарасонд. вазири кишоварзии кишвар изҳор дошт ки ҳаҷми обҳои воридшуда ба обанборҳо ҳамагӣ 2 миллион метри мукаабро ташкил медиҳад, ки дар асл ба сифр баробар аст. бо ин сабаб шӯрои вазирони Кипр ҷаласаи фавқулода баргузор намуда бастаи нави тадбирҳоро ба маблағи 31 миллион евро тасдиқ кард. дар маҷмӯъ ҳаҷми умумии лоиҳаҳо зиёда аз 200 миллион евроро ташкил медиҳанд. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи тиловатии ахбор. хайр, саломат бошед. шумо аз дарди миён буғуму мушакҳо азият мекашед? Олфенгел дар таркиби он моддаҳои табиӣ бедардкунанда ва гармдиҳанда мавҷуд аст ки зуд ва самаранок аз дард шуморо озод мекунад. Олфенгел ҳаракати озод бо нархи дастрас. ояндаи ҳар ҷомеа аз тарбияи кӯдак оғоз меёбад. боғчаи кӯдакони